Soat ku 4 шавай ҳама хомо бедор. Инҷа интизорӣ кашидастем то дидора таваққа дастем. Каме броя? Пока бега мегӯи. Пока бега мегӯи метавонем мусбат чӣ мекунем? Иншаллоҳ ози хоб мекунем. Аз хоб намекунем, мамира буд мекунем аз боша. Соатам рӯз шида, моли тамом накардем. Хобот гирифтино? Шояд хоб доштем. Қариб шидак, иншаллоҳ ба пага бегара меброремш, тамошо мекунем. Оли бекстейҷои сёмка кардаги мона ягонта қызиқ ша сторис мекунам. Пайгири мо бошед. Бия ту биши қайд. Анҷа баха чӣ кори кеса ба фикр мекардам то дидор ахир меброя, панҷумаш. Агар флешка насӯзам бахаҷон Ахир меброя. Lekin faxr mekunam kam xeyli rejissyor dore man to didora kiyesam. Саломат бошӣ. Раҳмат. Мен тамоми мушкилошро ба гардан гирифт, ман хирсам дод. Ҳамара ҳамин сина. Ростига ман ҳамин духира як 5 мош дад кардам. Хай наконец-то омад. Ишам ишхай падаркай. Раҳмати калом тиҷеке парфюм зинда бошӣ. На магазинеш любой намуди духиё ҳастай. Биен ай арзон, қимат, оригинал, копия любой намуди духиё ҳастай. Бо дархоша закасам кунем миёрам то. Ту чӣ мекунӣ ҷа? Ман нархоша интерес меомад. Şöyle bir lounge.